сардори бахши назорати иҷрои қонунгузории замин дар прокуратураи вилояти Суғд Саид Ҷамол Ҷалолзода ҳангоми маҷлиси ҳайати мушовараи прокуратураи вилоят ки вобаста ба ҳолати иҷрои қонунгузории замин баргузор шуд баён дошт ки то ҳол дар фаъолияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии кумитаи идораи замин, сохторҳои меъмориву шаҳрсозӣ, ҷамоат, шаҳраку деҳот, қонунвайронкуниҳо аз ҷумла ғайриконунӣ ҷудо ва вобаста намудани қитъаи замин, ғайримақсаднок истифода бурдани он, аз гардиши кишоварзӣ берун мондан ва дар ҳолати бади мелиоративӣ қарор доштани заминҳои кишоварзӣ ҷой дорад. гуфта шуд ки дар вилоят зиёда аз 5000 гектар заминҳои обӣ бинобар аз норасоии об мавриди истифодаи пурра ва самаранок қарор дода нашуда, қисме аз он аз гардиши кишоварзӣ берун мондааст ки он асосан ба шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Масчоҳ, Панҷакен, Ҷабу Расулов, Деваштиҷ, Зафаробод, Шаҳристон, Спитамен ва Айни рост меояд. ҳоло он ки дар баробари таъмир намудани пойгоҳҳои обкашӣ ва дарёфти дигар сарчашмаҳо ин масъала ҳалли худро бояд меёфт. дар шаҳру ноҳияҳои Панҷакен 861 гектар, Спитамен 199 гектар ва Айни 52 гектар заминҳои обӣ бинобар аз кор баромадани шабакаҳои обкашӣ ва обрасонӣ фарсуда гаштани қубурҳои обгузар бо оби толезӣ таъмин набуда, ҳамчун заминҳои лалмӣ мавриди истифода қарор дода мешаванд. ба ин монанд дар ҳолати бапуррагӣ таъмир ва ба кор андохтани 3 пойгаҳи обкашии ноҳияи Масчоҳ, 4 пойгаҳи обкашии ноҳияи Зафаробод, инчунин таъмир намудани шабакаҳои обрасонӣ дар ҳудуди шаҳри Истаравшан, имконияти ба оби полезӣ таъмин кардани зиёда аз 3200 гектар заминҳои шаҳру ноҳияҳои мазкур мавҷуд мебошад. қайд гардид ки давоми солҳои охир дар шаҳру навоҳии вилоят дар натиҷаи тоза накардани заҳбуру заҳкашҳо, риоя нагардидани реҷаи обгирӣ, кишткардонии замин, кори ғайриқаноатбахши хоҷагидорӣ ва дигар сабабҳо сатҳи оби зеризаминӣ баланд шуда шӯршавии замин ба миён омадааст. тибқи маълумотҳои оморӣ дар вилоят ба 1 январи соли равон дар маҷмӯъ зиёда аз 17000 гектар заминҳои кишоварзӣ дар ҳолати бади мелиоративӣ қарор дорад ки сабаби асосии он саривақт ба пуррагӣ ҷудо накардани маблағ аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ мебошад. яке аз ҳолатҳои ташвишовари дигар дар он аст ки таи солҳои охир дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар натиҷаи тоза накардани заҳбуру заҳкашҳо, риоя нагардидани реҷаи обгирӣ, киштгардони замин, кори ғайриқаноатбахши хоҷагидорӣ ва дигар сабабҳо сатҳи обҳои зеризаминӣ баланд гардида шӯршавӣ, ботлоқшавӣ, эрозияи заминҳо ва қисман биёбоншавии заминҳои корам ба миён омадааст. Саид Ҷамол Ҷалолзода гуфт ки зимни гузаронидани санҷишҳои прокурории ҳолатҳои дағалона вайрон намудани талаботҳои қонунгузорӣ оид ба замин дар фаъолияти мақомоти давлатӣ ошкор гардида, дар давраи таҳлили барои даст доштан ба ҳолати ғайриконунӣ истифодаи замин, хариду фурӯш ва сохтакории ҳуҷҷатҳои ҳуқуқӣ истифодаи замин нисбати 53 нафар шахсони мансабдор ки аз онҳо 2 нафар корманди мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ, 3 нафар корманди кумитаи идораи замин, 17 нафар корманди корхонаҳои ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул, 18 нафар масъулини ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва 13 нафар роҳбарони хоҷагиҳои кишоварзӣ мебошанд, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. барои ташкил намудани фонди замини наздиҳавлигӣ ба ҷамоатҳои деҳоти Ориён ва Ошоба аз ҳисоби заминҳои дар кишоварзӣ истифода нашавандаи фонди махсуси ноҳия дар маҷмӯъ 20 гектар ва бо қарори раиси ноҳияи Деваштиҷ барои восеъ намудани фонди замини наздиҳавлигии ҷамоатҳои деҳоти Яхтан ва Муҷун аз ҳисоби заминҳои фонди захиравӣ 1987 гектар замин ҳамчун замини наздиҳавлигӣ ҷудо карда шудааст. бинобар хилофи талаботи кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон ва қоидаҳои тартиби аз як гурӯҳ ба гурӯҳи дигар гузарондани заминҳо ба тасвиб расидани қарорҳои мазкур аз ҷониби прокурори вилоят ба қарорҳои мазкур эътироз оварда шуда онҳо бекор карда шуданд. прокурори вилояти Суғд Фурқат Хоҷазода барои бартараф намудани масъалаҳои дар боло зикр гардида раисони шаҳру ноҳияҳо ва дигар шахсони масъулро вазифадор намуд то дар ин самт тибқи қонун амал намуда ба саҳланкориву сохтакорӣ роҳ надиҳанд ва бо масъулияти баланд вазифаи худро дар назди ҷамъият ба иҷро расонанд. зимни санҷишҳо дар фаъолияти мақомоти марбута қонунвайронкуниҳои ҷиддӣ аз қабили ғайриконунӣ ҷудо ва вобаста намудани қитъаҳои замин, қабули қарорҳои хилофи қонун, хариду фурӯши замин, худсарона ишғол кардани қитъаи замин ошкор карда шудааст. боиси нигаронист ки дар вилоят танҳо дар соли 2020 1860 гектар заминҳои таъиноти кишоварзӣ аз гардиш берун мондаанд.
бар илова дар рафти санҷишҳо 1289 аз 172 гектар изофанависии кишти картошка ва 192 аз 109 гектар изофанависии кишти пахта ошкор карда шудааст. гузориши мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.